Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем, шаби гузашта яке аз турнирҳои беҳтарини сол турнири UFC 267 баргузор гардид, ки дар он дар ҳақиқат муҳорибаҳои хеле беҳтарин баргузор гардид. Дар ин навор пулҳои коркардаи иштирокчиёни UFC 267, суханҳои Ислам Махачев ва Пётр Ян баъди муҳориба ва реаксияи Ҳабиб Нурмагомедовро пешкаш шумо мекунем. Барои дастгирӣ мо лайкро зер кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. Чемпиони пешинаи UFC ва акнун чемпиони муваққатии UFC дар вазни 61 кг Пётр Ян баъди ғалаба дар муҳориба зидди Кори Сентхаген фикроша баён кард. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Кори рақиби арзанда, ҷанговари арзанда аст ва ман медонистам ки моро муҳорибаи вазнин интизор аст. Ман медонистам ки дар кадом ҳолат ман равиши муҳорибаро иваз мекунам ва ба хости худованд ин корро карда тавонистам. Ман медонистам ки ӯ дар қафас бисёр ҳаракат мекунад, чунки тактикаи ӯ чунин аст. Ӯ қадбаланд аст ва доимо дар ҳаракат аст. Вазифаи мо доимо ба ӯ фишор кардан буд. Ман аллакай дуюм маротиба аст ки дар Абу-Даби чемпион мешавам. Барои ман ин ҷо хеле наздик шудааст. Ҳама медонад ки дар ин ҷо ки чемпиони ҳақиқист. Стерлинг гирехта гашта истодааст. Ман тайёрам ки бо любой тай онҳо муҳориба гузаронам. Фарқ надорад бо Дилашов ё ин ки бо масхарабоз Стерлинг гуфтааст Ян. Хотиррасон мекунем ки Пётр Ян камарбанди худро дар муҳориба зидди Алҷемин Стерлинг аз сабаби дисквалификатсия аз даст дода буд. Ян зарбаи берун аз қоидаҳоро истифода бурд ва ӯро дисквалификатсия карда ғалабаро ба Алҷемин Стерлинг доданд ва ҳамин гуна Стерлинг чемпион шуда буд. Акнун Алҷемин Стерлинг ва Пётр Ян бояд ки вохӯранд ва барои камарбанди доимӣ муҳориба гузаронанд. Дӯстон, шояд шумо аҳамият доден ё шояд бисёриҳо ин чизро надиданд, аммо бояд қайд кард ки сабаби асосии ғалабаи Ислам Махачев дар муҳориба зидди Дэн Хукер ин Ҳабиб Нурмагомедов аст. Дар вақти муҳориба Ислам ва Хукер дар назди Ҳабиб қарор доштанд ва биёед мебинем ки чӣ гуна Ҳабиб ба Ислам маслиҳат дод ки ӯ рақибро фавран шикаст диҳад. Недостаточно и защищается уже Хукер. Удалось ему все-таки чуть-чуть отсрочить, судя по всему, неизбежно. И неужели... Чӣ хеле ки дар навор диден, Ҳабиб ба Ислам мегӯяд ки пои ростатро дар сари рақиб гузор ва Ислам ин корро карда ғалаба ба даст овард. Ҳозир боша биён суханҳои Ислам Махачевро баъди ин ғалабаи дурахшон гӯш мекунем. Вақти гап задан омад. Пеш ман рақибон аз топ 15 топ 11ро шикаст медодам, аммо ин шахс дар рейтинг дар ҷои шашум қарор дорад. Барои ҳамин ман акнун бояд гап занам. Ман 9 ғалабаи пайдарҳам дорам ва ман барои муҳорибаи унвонӣ омодаям. Илтимос, ба ман ин муҳорибаро диҳен, фарқ надорад ки бар зидди кӣ. Дар вазни мо ҳозир кам корҳо шуда истодааст ва ман мехоҳам боз ҳам зиёдтар кор кунам ва дар вазни сабук навигарӣ биёрам. Ман медонам ки дар замин любой ҷанговарро шикаст дода метавонам. Сатҳи греплинги ман аз дигар ҷанговарони вазни сабук болотар аст. Ман танҳо греплинг ё ҷуҷитсоро дар назар надорам, чунки ин муҳорибаҳои омехта аст. Дар муҳорибаҳои омехта гӯштинги ман аз ҳама дигарон дида болотар аст. Ҳамаи ин ҷанговаро калонсоланд ва қариб ки ҳамаи онҳо барои унвон ҷангидаанд. Онҳо пирӯз мешаванд, мағлуб мешаванд. Ин чиз барои онҳо танҳо тиҷорат аст. Аммо ман бошам барои камарбанд омадагиам ва мехоҳам ӯро солҳои дароз ҳифз кунам, гуфтааст Махачев. Дӯстон, бояд гуфт ки дар ҳақиқат Ислам Махачев ғалабаи хеле муҳим ва дурахшон ба даст овард. Чунин рақибро дар сонияҳои аввали якум раунд шикаст додан дар ҳақиқат ҳайратовар аст. Ҳамчунин ин ғалаба барои Ислам Махачев 9-ум ғалабаи пайдарҳам шуд. Дӯстон, ба фикри шумо Ислам Махачев сазовор аст ки барои камарбанд муҳориба гузаронад? Метавонед фикротонро нависен. Мо боша оиди пулҳои коркардаи иштирокчиёни ин турнир гап мезанем. Пулҳои коркардаи Зубайра Тухугов $50,000, $22,000 барои муҳориба, $22,000 барои ғалаба ва $6,000 барои ҳафтаи муҳорибаҳо. А пулҳои коркардаи рақиби ӯ Рикардо Рамос боша $38,000, $32,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. Пулҳои коркардаи Магомед Анкалаев $116,000, $55,000 барои муҳориба, $55,000 барои ғалаба ва $6,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. А пулҳои коркардаи рақиби ӯ Волкан Оздемир боша $101,000, $95,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. Пулҳои коркардаи Ҳамзат Чимаев $154,500, $50,000 барои муҳориба, $50,000 барои ғалаба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $4,500 барои ҳафтаи муҳорибаҳо.
пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ли Джинглианг боша $77,000, $66,000 барои муҳориба ва $11,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $131,000, $60,000 барои муҳориба, $60,000 барои ғалаба ва $11,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дэн Хукер боша $166,000, $150,000 барои муҳориба ва $16,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Пётр Ян $282,000, $100,000 барои муҳориба, $100,000 барои ғалаба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи Шом ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Кори Сентхаген боша $182,000, $100,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи Шом ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Ян Блахович $642,000, $600,000 барои муҳориба ва $42,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Гловер Тейшера боша $432,000, $350,000 барои муҳориба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади Шом ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. дӯстон, ин буд навори имрӯза. дар навори навбатӣ суханҳои Ҳамзат Чимаев, Данавайт ва Зубайра Тухуговро пешкаши шумо мекунем. ҳатман интизор шавед. дар навори навбатӣ вомехӯрем.